وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. از علامتهاشون دشمنی و бародаро гуфта, хар як 200-300 доллар барои ҳамин фарзандояш як зивачка пулӣ, як муволот кунем. Муволот аз дини мо ҳаст, як дӯстӣ. Сабт ин хел гуфт. Мегзарем ба сабти аслӣ, ки ҳамин воқеа рух дода. Бародар, бародар, ин аз ягон кас нест, мо аз ягон ҷамоат ҳам нестем, аз ягон кас ҳам нестем. Ман худ, мо аҳли оила, алҳамдулилла, ҳама мо масалан тиҷорат кардем, машғулем, ягон мушкилиш нест. Мақсад, ман мехоҳам ба ҳамон Абу Суҳайб баромада. Ман ҳоли ҳамин Абу Суҳайб гапша гӯш накардам. Ман ба овози ҳамин инсон маъқул нест, мебахшид, овози ҳамин инсон маъқул нест. Вақте гӯш кардам, ба вақт ҳам, вақту ҳам овоз ба ман бояд як каме асабам хеле, як вақти хеле нағзи худама ҳам бахшидам накор, ки ман баъд аз ина гӯш кардан ман як ручка мегирам, дафтар мегирам, сарам дард карда, 3 соат баъд ягон машғул мешавам. Субҳаналлоҳ. Дар ҳамин сабт баъд аз якчанд дақиқааш бинед, боз чӣ мегӯяд. Аҳмақ, худатам мегӯӣ, ки дар ин роҳ азияту озор вуҷуд дорад. Яъне мо аввали суханша чанд рӯз аст, ки гуфтам, ки каме, яъне мо аввали суханша чанд рӯз аст, ки гуфтам, ки каме гӯш кардам. Аввалиша бо дарди саршуда шудам, маҳкам кардам. Фақат дурӯғ ту баро, агар накарда бошӣ, гӯ, ки қасам ба Аллоҳ, ман на дохил шудам ба на пеш шуда пушт, на наздик шудам. Валлоҳи, биллаҳи, таллоҳи, Аллоҳ лаънат кунад мана. Гӯ, мо ин масъаларо маҳкам, мо ин масъаларо маҳкам. Онам қасамша гӯш мекунӣ, чӣ қасам хӯрдагия. Ва лаънати Аллоҳ ва лаънати фариштагонаш ва ҳамаи мардум бар ман бод, ки агар ман ин духтар, ки Нигора ном дорад, ин аз пеш ё ки аз пас расида бошам. Ғайр аз ин, лаънати Аллоҳ ва фариштагонаш ва ҳамаи мардум бар ман бод, ки ман дар ҳаётам агар зино карда бошам. Ғайр аз ин, лаънати Аллоҳ ва фариштагонаш ва ҳамаи мардум бар ман бод, ки ман дар ҳаётам агар зино карда бошам. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم